салому дуруд бар якоякатон дӯстон. имрӯз хостам дар бораи як мавзӯъ гап занем ки як ҳафтаи охир дар ин мавзӯъ ҳама фаъол ҳастанд. аввалан ҳадисро мехонем, чун ҳадис марбут аст ба мавзӯи имрӯзаи мо. 1500 сол пеш ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар мавзӯи охиратзамон, яъне нишонаҳои охиратзамон гуфтааст. яъне яке аз нишонаҳои охиратзамон ин аст ки ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: замоне мешавад ки одамҳо бовар мекунанд ба одамҳои бесавод ва дурӯғгӯй, ва одамҳо бовар намекунанд ба шахсони босавод ва ростгӯй. ин замон омадааст, фаро расидааст дӯстон, чун шахсоне пайдо шуд ки баромад гуфт ин конкурс ҳаром аст, онро дашном карда гуфтанд ту дурӯғгӯ ҳастӣ, ва шахсоне ки конкурс мекунанд мегӯянд ки дӯстон ин барои фоидаи шумо аст ва ғайраҳо. мисол мо мошин мемонем, шумо сабаб мешавед ки як кас ин мошина бубра ва ғайраҳо. одамҳо ба ин суханҳо бовар мекунанд ва суханҳое ки худованд гуфтааст ва суханҳое ки ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст бовар намекунанд дӯстон. ва пеш аз ки ҳақорат менависем дӯстон, хостам як мавзӯъро монам, яъне ки сураи қуръонӣ дар чандин оят исбот шудааст ки қимор ҳаром аст. дар сураи бақара ояти 219, сураи дими қуръон аст, ояти 219. ҳозир бо гӯш мекунед дӯстон, мехонем бо ҳамроҳи шумо. ва дар сураи моида, сураи 5 қуръон аст, ояти 90 ва 91 гуфтааст худованд ки қимор ҳаром аст. рафтем дӯстон, сураҳоро ба переводи тоҷикӣ мехонем ва боз суханро давом медиҳем. бале дӯстон, ин китоби қуръон аст, сураи бақара, ояти 219. аз ту дар бораи шароб ва қимор суол мекунанд. бигӯ, дар ин ҳарду гуноҳи сахт аст ва барои мардумон нафъҳоям ҳаст, яъне дар дунё, ва гуноҳи ин ҳарду аз нафъи онҳо сахттар аст, яъне ҳароманд, ва аз манфиати онҳо сарфи назар бояд кард. ва аз ту суол мекунанд, чӣ чиз харҷ кунад? бигӯ, харҷ кунед зиёдаро, яъне аз ҳоҷати зарурӣ. худо ҳамчунин оятҳоро барои шумо баён мекунад, то бошад ки таъаммул кунед. ин сураи моида аст, сураи 5 қуръон, ояти 90. е муъминон, ҷуз ин нест ки хамр ва қимор аз нишонаҳои маъбудони ботил ва тироҳи фол, палид ва аз кирдори шайтон аст. пас аз вай дурӣ кунед, то бувад ки растагор шавед. ин сураи моида аст, ояти 91. ҷуз ин нест ки шайтон мехоҳад бо сабаби хамру қимор дар миёни шумо душманӣ ва нохушӣ биандозад ва шуморо аз ёди худо ва намоз боздорад. пас оё алҳол шумо бозистед? дӯстон, дар ин оят ҳамчун шарҳ додагӣ аст, ҳамчун возеҳ гуфтагӣ аст ки ба ҳама қариб фаҳмо аст. мегӯяд ки бо тавассути қимор шайтон мехоҳад дар байни шумо нохушӣ биандозад ва душманӣ. яъне чӣ гуна? мисол, агар 2000 билет бошад, призи конкурс мешавад 20 тӯҳфа, 20 нафар мебарад, 1980 нафари дигар намебарад дӯстон. ин аст. мисол, дар дили ҳамон бародар кина медурад, хафа мешавад. дӯстон, чӣ гуна дидед худованд чӣ мефармояд? агар ҷуръат дошта бошед, яъне ки бар зидди худованд бошед, марҳамат ҳақорат кунед. ин видеои ман на барои он қиморбозҳо ҳаст, балки барои акаи Парвиз аст. ба ӯ гуфтаниам ки бояд наворе кард, бояд намекард, чун бисёр аз олимоҳои худамон тоҷикҳо дар бораи қимор гап заданд ва гӯш кардаанд. инҳо қариб 1 миллион одам просмотр дорад видеое ки дар бораи қимор аст, аммо боз ин корҳояшонро мекунанд. акаи Парвиз конкурс як тараф, бисёр тоҷикҳое аст ки конкурс як тараф, балки зино мекунад, 3-4 ҳазор дода рафта зино мекунад, 1 арақ мехӯрад, 2 ва ғайраҳо. оё ин ҳам гуноҳи кабира нест? зино кардан аст.
баъзеҳо аз зиндагии худ меноланд, ки барои чӣ мо тоҷикон инқадар фақир ҳастем, инқадар ин гуна ҳастем. Агар камтар зиндагии моро беҳтар мекард, худо медонист, ки аҳволи мо чӣ гуна мешуд. Ба ин гуна фақирӣ, ба ин гуна пастӣ, ба ин гуна азоб одамҳо рафтан сум дода зино мекунанд. Агар камтар зиндагии моро беҳтар мекард, худо медонист, ки чӣ гуна мешид аҳволи мо. Шояд мо 1000 маротиба аз ин кофирҳо бадтар мешудем. худо медонист. дӯстонам, агар ягон суханам сахт расида бошад, узр, чун савод надорам, сазовори насиҳат кардан нестам. Чун ҳадисро шунидам, ҳадиси пайғамбар ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аст, мегӯяд, ки касе агар аз номи ман сухане медонад, яъне ки аз ҳадисҳои ман сухане медонад, ба касе намерасонад, он як шайтони гумшуда аст. барои ҳамин ҳамчун бародар хостам бирасонам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.